ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷей. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 21 апрели соли 2021 мебошад. 1000 рубл 147 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. Дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра мебошанд. ҳам замин, ҳам квартира, ҳам ҳавлӣ ҳастай ва аз ҳама арзоншон 85 000 сомонӣ мебошад. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. агар шумо хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона ва аз куҷо шумода дар кора. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира дар дуюмошуна, бинои советӣ, ҳамагӣ бо масоҳати 20 метри квадратӣ. Квадратураш неки конкретно кам будай. қарор аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд, ориентириш назди ресторани Дӯстӣ. Нархаш 85 000 сомонӣ, срочно фурӯхта мешавад. ҳама документош 100% тайёрай. марҳамат. ва соҳиби хона илтимос мекунад ки зангаш назанен, ҳамин Viber ёки имода нависен. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Туз, 12 сотик замин, 2 дар хона. қарор аст дар Бахтиёр Қарабоев, ноҳияи шаҳри Тузда. нархаш ҳамагӣ 88 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. документош 100% ба гуфти соҳиби хона. боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира дар 4 мошуна, бинои новостройка, айни ҳол сохта шудестай, бо масоҳати 43 метри квадратӣ. қарор аст дар 13 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 167 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. дар наздикиш мактаби 23. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар дуюмошуна, бинои новостройка, бо масоҳати ҳамагӣ 22 метри квадратӣ. ишам квадратураш майдаи бад будай. қарор аст дар Гипразем, шаҳри Душанбе, пеши бозори Вориси Сомонда. нархаш 193 000 сомонӣ. худи бино аз 11 ошёна иборат аст, бо савдоам мешавад. се хонага квартира дар дуюмошуна, бинои советӣ, бо масоҳати 70 метри квадратӣ. ҳамагӣ бо нархи 128 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. қарор аст дар Ҳамадонӣ, срочно фурӯхта мешавад. касе ки надона, Ҳамадонӣ и бывши Московский буд. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати Ҷурараҳмон, Тойчида. 3 дар хона, 1 веран дорад, бо дар 8 сотик замин. нархаш 240 000 сомонӣ, бо арзонам мешавад. ба гуфти соҳиби хона ҷои беҳтаринай. марҳамат, занг занен, айноми Дом Тиҷей гап занен. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар колхози Россия, мобайни маҳаллада, кӯчаи 1 майда. ай ҳамин сол дар ноҳияи Шоҳмансур дохил шудагиай. 3 хонага мебошад. маршруткаи 39 ба қарибии хонара меояд. нархаш 265 000 сомонӣ. 1 сол шуд ремонт шуд, 2 қабат изолятсия кардагиай.
аз дарун плюс изолятсияи домсоз кардагӣ шаҳрда дохил меша, ҳама ҷо даступни хонахарда конкретно арзон мекунем 73 метри квадратӣ. Кухни, баня, ҳоҷатхонааш ҳамаш алоҳида. боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, иш аллакай ҳавлияй, 4 сотик замин, 5 дар хона. Қарор аст дар шаҳри Душанбе, аэропорти кӯҳнада, лаби роҳи Калон, ҷош хубай, об свет ҳамавақта ҳастай, канализатсия, документ 100%. алишам мешавад ба хонае дар Душанбе, баландошона, болои пул тиян. Нархаш 750 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Тульская област, Узловский район, Дубовка. дом дуэтажа мебошад, дар якум ошёна қарор дорад. Духонага мебошад бо масоҳати 42 метри квадратӣ. фурӯхта мешавад бо тамоми техника ва мебелҳояш. Холодильник дорад, стиральная машина дорад, духовка, микроволновка, газовая плита, ҳамаш меистад. нархаш 800 000 рубл ва дигар арзон намешавад. рақамҳои соҳиби хона, сомонӣ ва доллар дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Фахробод, маҳаллаи Миназавод. 7 сотик замин мебошад, 7 дар хона дорад. бо дуруни хонада баня, кухнӣ дорад, бе ремонтай хона, яъне коробка. хона дуэтажа мебошад. нархаш 145 000 сомонӣ, бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Синода, Испечак 2М31, доми 4, квартираи 4. хонаи фурӯшӣ мебошад дар дуюм ошёна бо масоҳати 45 метри квадратӣ. мутаассифона дар ҷо нанавистагия чанд хонагае, хай тақрибан ба фикрам 1-2 хонагае. нархаш 310 000 сомонӣ, бо муомилаам дорад. айноми канали Dom TJ гап занед. боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, пеши циркда, 9 этажа новостройкада, 84 метри квадратӣ мебошад. нархаш аз рӯи квадрат агар гирем, мега соҳиби хона $420, нархи 1 квадраташ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 3 сотик замин, 3 дар хона, ремонти нав дорад. марҳамат соҳиби хона мегӯяд ки биёед бинед, маъқул кунед, бо маслиҳат мекунем. документош 100%, кухни гарнитур, стенка, шифонер дар дарун шай. адресаш вокзал, пеши заправкаи Нуройл. беҳуда занг назанем, мега соҳиби хона. нархаш 220 000 сомонӣ, савдоам мешавад, алишам мешавад. метавонед вариантотона пешниҳод кунед. боз як хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Бухтар, иш аллакай квартира мебошад. духонага квартира дар якум ошёна, бинои новостройка, бо масоҳати 48 метри квадратӣ, назди гимназияи Аминҷон, садик бозори Нихӣ ҷойгир аст. ғайр аз ин хона бо 57 квадрата хонаам доранд. дар ҳамин номеро метавонед занг занед. уш аллакай бе ремонтай. нархи ҳамин хона 235 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад.
квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 102 микрорайон. Духонага квартира мебошад дар бинои новостройка сеюмошонада бо масоҳати 48 метри квадратӣ. Хона бе ремонта, яъне коробка, пушти ресторани Шаҳриёрда. Нархаш 217 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. То боздид. Барори кор шумода.